салом дӯстон, имрӯз маҷбур ҳастем кӯтоҳ ҳамон хабарҳое ки ҳар рӯз пайгирӣ мекунем як бор ёдовар шавем. Дар бораи як нафар пур гуфтан ҳам ба ҷони ҳар якамон мезанад. Бигзор он футболбоз Килиан Мбаппе бошад. Футболбози француз дар ПСЖ монданаш мумкин. Дирӯз мо гуфтем ки ӯ аз рӯи мардӣ рафтор мекунад, мисли ҳар як варзишгари профессионал. Аммо воқеан ҳам эҳтимоли ин зиёд аст ки Килиан маблағро интихоб карда дар Париж монад. Мегузарем аз ин хабар ва муҳимтарин рӯйдоди имшаба он буд ки дар Лигаи чемпионҳо аввалин рақобатҳои якчорфинала баргузор гардид. Аз натиҷаи он шарҳ медиҳем. Ба канал подписатсия карда ва лайку зангулачаро фаромӯш накунед. Мо бошад сар мекунем. Дӯстон, Лигаи чемпионҳо давом дорад ва имрӯз низ моро давоми рақобатҳои якчорниҳоӣ интизор аст. Барои бозам ҷолибтар кардани бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бо нувистани мусобиқаи бошгоҳӣ баргашт. Шаби гузашта рақобатҳои даври якчорниҳои Лигаи чемпионҳо баргузор шуданд. Дар ду бозии аввал мухлисон шоҳиди беҳтарин рақобатҳо гаштанд. Инҳо бозиҳои дастаҳои Манчестер Сити, Атлетико Мадрид ва дидори дастаҳои Бенфика, Ливерпул буданд. Сити муқобили Атлетико яке аз ҷуфтҳои асосӣ ва диққатҷалбкунандаи Лигаи чемпионҳо ба ҳисоб меравад. Атлетико дар ин мавсими Лигаи чемпионҳо бо дастаҳои Премер Лигаи Англия зиёд боз мекунад. Ду бозӣ дар гурӯҳ бо Ливерпул, ду рақобат бо Манчестер Юнайтед дар даври яккашниҳоӣ ва акнун Манчестер Сити. Барои баромадан ба даври нимниҳоӣ Симеоне бо рақиби қавитарин рӯбарӯ шуд. Бозӣ тавре интизор мерафт, бо ҳуҷумҳои Сити ва дифои Атлетико ҷараён дошт. Дар қисми якуми бозӣ шогирдони Эл Чоло арзанда дифоъ карданд ва ба дарвозаи худ ягон зарбаи мустақим задан иҷозат надоданд. Худашон ҳам назаданду кӯшиш ҳам накарданд. Нимаи дуввуми рақобат нишон дод ки шогирдони Симеоне хаста шуданд. Гвардиола ин ҳолатро пайхас намуда барои қавитар кардани хатти ҳуҷум Фил Фоден ва Жезусро ворид кард. Фоден дар аввалин расишҳояш ба туп тавонист ба номи худ ассист сабт намояд. Аз паси ин ҷавони бомаҳорат Кевин Де Брюйне истифода карда голи ягона ин бозиро ба самар расонд. Дар ин ҷуфт ҳамаи чиз дар Испания маълум мешавад. 1-0 он натиҷае нест ки Ситиро бо боварӣ ба даври нимниҳоӣ барорад. Ливерпул дар сафар бо Бенфика қувва озмуд. Аввалин шуда дифоъгари марказӣ Конате гол зад. Барои ин аввалин голаш дар ҳайати мерсайдиҳо буд. Мането анҷоми нимаи аввал ҳисобро дучанд кард. Португалиҳо дар оғози қисми дуюм гол зада барои баробар кардани ҳисоб талоши зиёд карданд. На ҳар даста ба дарвозаи Ливерпул гол мезанад. баъди гол португалиҳо қувва гирифта чанд мушкилиро ба бор овардан. Ле голи Диаз дар дақиқаи 88 ба ин рақобат нуқта гузошт. Ливерпул барои баромадан ба даври нимниҳоӣ қадами ҷиддӣ гузошт. ин ҳам дар ҳолест ки бозии ҷавобӣ дар Энфилд доир мешавад. Барои дастаҳои кишвари Англия шаби гузашта ба беҳтарин шакл сурат гирифт. Хвича Кварацхелия солҳои охир яке аз судобозони беҳтарини чемпионати Русия ба ҳисоб мерафт. Дастаи охирини ӯ дар Русия тими Рубин буд. Ӯ то ҳодисоти Украина дар сафи қазониҳо бозии устувори худро нишон дод. Аммо баъд аз амалиётҳои Русия дар Украина, оилаи Хвича дар кишвари Гурҷистон ба танқидҳои зиёд ва фишорҳои беандоза мубтало шуд. Барои аз чунин ҳолат баровардани аҳлу наздиконаш Хвича ба хулосае омад ки аз чемпионати Русия равад. Пеш аз ҳама бозингари гурҷӣ тибқи иҷозаи ФИФА метавонист қарордодашро то 30 июни соли ҷорӣ бо дастаи кишвари Русия қатъ намояд. Пас он бошад маълум гардид ки ҳолати Хвича куллан дигар аст. ӯ аз дастаи Рубин абадан рафт, яъне тарафҳо шаҳрномаи бозингари гурҷистониро қатъ карданд. баъд аз ин Хвича ба ҳисси агенти озод ба дастаи Динамо Батуми ватани худ гузашт. аз ҳама кори аҷоиб акнун дар ҳамин ҷо сар мешавад. ин даста қаҳрамони феълии Гурҷистон аст ва аз овардани Хвича бурди калон кард. гап сари он меравад ки дастаҳои итолиёвӣ ба Хвича Кварацхелия таваҷҷӯҳи беандоза доранд. ӯ тобистони соли ҷорӣ ба Италия хоҳад рафт ва дастаи Динамо Батуми аз рафтанаш бурди калон мекунад, пули калон ба даст меорад. яке аз инсайдерони машҳури итолиёвӣ Никола Скира ишора кардааст ки трансфери Хвича ба дастаи Наполи кори тахшуда аст. ҳамаи чиз аллакай маълум аст. ӯ аз мавсими навбатӣ бозингари дастаи Наполи хоҳад буд. ҳатто маоши мегирифтаи ӯ маълум аст. Хвича дар Наполи дар як сол 1.1 миллион евро кор хоҳад кард. шаҳрномаи дастаи шаҳри Неапл бо футболбози гурҷистонӣ то соли 2027 амал хоҳад кард.
рӯзои Азар дар Реал ангушшумор монданд. Тибқи хабарҳо футболбози белгитабор дигар дар нақшҳои Реал Мадрид умуман нест. Онҳо варианти фурӯхтани ин футболбозро меҷӯянд. Баъд аз омадани Анчелоти ба Реал мавқеи футболбози белгитабор аз пештар дида танг шуд. Ӯ дар рӯзои соху саломат буданашам ба майдон ворид намегардид. Айни ҳол бошад сабаби дар рӯйхати мадридиён набуданаш ҷарроҳӣ шудани ӯст. Нақшаи Мадрид чунин аст ки Азарро ба ягон даста ба аренда фиристанд. Баъд аз иҷораи кӯтоҳмуддат имконияти фурӯхтани бозингар бештар мешавад. Ин албатта аз бозии нишондодаи бозингари белгитабор вобаста хоҳад буд. Агар Эден дар сафи дастаҳои дигар худро хуб нишон бидиҳад, пас бархе аз клубҳои Аврупо барои ҷалби ӯ омода буданашро изҳор карда метавонанд. Вале мушкилии асосии Азар музди маошаш мебошад. Гап сари он меравад ки айни ҳол Эден дар Мадрид ҳудуди 15 миллион евро маош дорад. Ягон даста ба футболбозе ки 3 сол танҳо курсиҳои эҳтиётиро дар Испания гарм мекард, чунин маблағ нахоҳад дод. Реал умед дорад ки маоши футболбоз тақсим карда шавад, яъне ба дастае ки ӯ меравад музди меҳнати футболбози белгитаборро бо мадридиё тақсим кунанд. Реал аллакай чунин таҷрибаи кор дорад. пештар Гарит Бейл ба муддати ним мавсим дар Тоттенхэм ба ҳайси бозингари иҷоравӣ бозӣ мекард. Нисфи маоши ӯро лондониҳо ва қисми дигарашро мадридиё пардохт мекарданд. Азар ҳам дар баробари Бейл бозингаре ҳаст ки маоши аз ҳама калон дар Мадрид мегирад. Агар Реал тавонад ки ӯро ба иҷора фиристонад, пас аз ҷиҳати молиявиам бурд мекунад. Дар Мадрид хуб дар мекунанд, кам дастҳое пайдо мешавад ки ба Азар маошашро пурра пардохт кунанд. Қаблан гуфта мешуд ки дастаи собиқи Азар Челси омодааст ки дигар бора ӯро дар ҳаят шомил кунад ва аммо лондониҳо варианти харид кардани Азарро умуман писанд надоранд, танҳо аренда. Аз мотиватсияи худи футболбозам бисёр чиз вобаста хоҳад буд. Агар ӯ дар ним ё як соли дар аренда буданаш тавонад ки бозии устувор ва барқарор нишон диҳад, пас дастҳое пайдо мешаванд ки карьераи Азарро зинда нигоҳ доранд. Вагарна ӯ ҳам мисли Бейл бояд як навъи варзиши дигарро пайдо кунад. бургерхӯрӣ варзиш нест. ба ҳамин таом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, то боздид.